салом бинандагони азиз, хушомадед ба канали Диққат ТВ. Дар шаҳри Парижи Фаронса маҳаллаеро расман ба номи Аҳмадшоҳи Масъуд, фармондеҳи пешин ва қаҳрамони миллии Афғонистон гузошта, лавҳи ёдгорӣ насб карданд. Дар ин маросим, ки рӯзи 27 март сурат гирифт, Ҳомид Карзай, раиси ҷумҳурии пешинаи Афғонистон, Абдулло Абдулло, раиси Шӯрои олии мусолиҳаи миллӣ, Аҳмад Масъуд, писари Аҳмадшоҳи Масъуд ва теъдоде аз мансабдорони Париж иштирок доштанд. Аҳмад Масъуд, писари Аҳмадшоҳи Масъуд, аз иқдоми мақомотҳои Фаронса дар Твиттер сипосгузорӣ кард ва гуфт: ин номгузорӣ баробар ба 20-умин солгарди сафари падараш ба Фаронса аст. Ба қавли ӯ, хонаводаву кишвараш ин арзгузории Фаронсаро фаромӯш нахоҳад кард. Аҳмадшоҳ Масъуд забони фаронсавиро нағз медонист. ӯ моҳи сентябри соли 2001 дар як ҳамлаи террористӣ дар Афғонистон кушта шуд. Дар Афғонистон ба ӯ унвони қаҳрамони миллӣ доданд. Дар Тоҷикистон низ Аҳмадшоҳи Масъуд аз нуфузи эҳтироми зиёд бархурдор аст. Дар солҳои қабл як гурӯҳ аз ҷавонон ва низ фарҳангиёни кишвар аз мақомот хоста буданд, ки яке аз кӯчаҳои Душанберо ба номи ӯ бигузоранд. Аҳмадшоҳ Масъуд дар солҳои муқовимат алайҳи Толибон дар шаҳри Душанбе манзил дошт ва гоҳ-гоҳе бо хонаводааш дар он зиндагӣ мекард. Дар гузашта ин пешниҳод садо дода буд, ки ин манзил ба хонамузеи ӯ табдил дода шавад. Пешниҳоде, ки бо сабабҳои номаълум ҳанӯз амалӣ нашудааст. Ташаккур барои диққататон. Лайк монед, наворо тақсим кунед. Хайр дар паноҳи Худо бошед.